ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаути G дар барномаи навбатии Чӣ гап қарор доред. Мо имрӯз оиди хабарҳои муҳими ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури 600 лайк ҳазер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. чанд рӯз пеш Нейт Диаз аз президенти UFC Дана Вайт хоҳиш кард ки Токиоро аз UFC хориҷ кунанд. аммо маъмурияти ташкилот то ҳол ба суханони Нейт ҷавоб нагардонданд. Лекин ҷанговари вазни нимёнаи ташкилот Ҳамза Чимев дар шабакаҳои иҷтимоӣ оиди ин хабар ёфта чунин нависонд: ту бояд ба намуди рақс машғул шавӣ. UFC барои ту нест, нависонд Ҳамза Чимев. Аллакай рӯзи 10 апрел Ҳамза Чимев бо ҷанговари бразилии табор Гилберт Бёрнс дар турнири UFC 273 дар карди асосӣ набард мекунад. муҳрибаи асосии ин турнир реванши Алҷамин Стерлинг бо Пётр Ян мебошад. худи дирӯз Пётр Ян ба Амрико парвоз кард ва аллакай дар он ҷо қарор дорад. дар бораи хислатҳои хуби Пётр Ян дар мусоҳиба дӯсти наздики ӯ Қайрат Нурмагомедов як ҳодисаи хуберо нақл кард. мо 3 моҳ дар меҳмонхона зиндагӣ кардем ки Ден гуфтани як писарбача кор мекард. ӯ ҳам усто буд ва ҳам ҳавлирӯб. ӯ ҳама гуна мушкилиро ҳал мекард, ба мо кӯмак мекард. коргари ҳақиқӣ буд. мо бегоҳ ба хона бармегаштем ва ӯ дар як толори хурдакак машқу тамрин мекард. дар ҳамон ҷинсе ки рӯзона бо кор машғул мешуд, бо ана ҳамон боз машқу тамрин мекард. баъд ӯ либосҳояшро мешуст то ин ки то пагоҳ онҳо тоза бошанд. ӯ гоҳе дар меҳмонхона хоб меравад, гоҳи дигар бошад дар қабулгоҳ. Пётр бо ӯ ҳамсӯҳбат шуд ва огоҳ шуд ки ӯ аз Бирма будааст. волидони ӯ чанд ҳазор километр дур буданд ва барои назди падару модар рафтан ба Ден 2 соат ба як тараф ва 2 соати дигар ба тарафи дигар лозим меомадааст. аз ҳамин хотир онҳо гоҳ-гоҳ ҳамдигарро мебинанд. дар ин байн Пётр Ян фаҳмид ки ӯ скутер дорад ё ин ки ӯ ронда метавонад. дар умум Пётр ба хулосае омад ки оиларо тез-тез дидан лозим ва ба ин ҷавон як скутери беҳтарин туҳфа кард, гуфт Қайрат. инчунин Қайрат илова кард ки Пётр ҳамеша ба касе кӯмак мекунад. мо дар Анапа будем. дар он ҷо низ мисли Ден ҷавоне буд, дар меҳмонхона кор мекард. рӯзона машқу тамрини моро тамошо мекард ва бегоҳ бошад пас аз баста шудани толори варзишӣ ҳаракат мекард ки ин тамринҳоро худаш такрор кунад. ӯ ҳоло дар куҷое баромад мекунад. Пётр ба ӯ либосҳои варзишӣ, дастпӯшак тақдим карда буд. фикр мекунам ин муҳим нест, аммо барои он ҷавон ин қадами калон ба сӯи ҳадаф мебошад. Пётр Ян як хислати хуб дорад. хислати хуби ӯ ҳамин аст ки касе ки дар ҳақиқат ба кӯмак ниёз дошта бошад, дасти ёрӣ мерасонад, қайд кард Қайрат. албатта ҷанговари рус Пётр Ян бисёр ҳам ҷанговари хоксор, хунсард ва ҷиддӣ мебошад. реванши ӯро бо Стерлинг дар Амрико ҳама бесаброна интизоранд. ҳатто дар Лас Вегас аксии онҳоро ба намоиш гузоштаанд. шахсан худи ман дӯстон дар ин муҳориба Пётр Янро мухлисӣ мекунам. шумо киро мухлисӣ мекунед? Стерлинг ё Пётр Ян? дар зери видео ҳатман фикри худатонро нависед. агар ба шабакаи мо то ҳол обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, чунки мо ҳақиқатро ба шумо пешкаш мекунем. ва агар бо мо ҳамсӯҳбат шудан хоҳед, дар гурӯҳи Нокаут чат дар Телеграм шахсан худи ман бо шумо оиди навигариҳо, таҳлили оморҳо ҳамсӯҳбат мешавам. ссилкаи Телеграм дар описания видео ва дар комментария закрепидшуда қарор дорад. то барномаи навбатии Чӣ гап? хайр.